салом алейкум дӯстон бардарон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадем ба канали мои канали Қодиров Сайбурҳон. Бардаро бисёр бардаро хоҳиш кард ки говои хони хита сарте рости мо бениҳоят гов гирем. Мақсад дайни ойлик мона гирифтагем мо хеле гов гирем айхидид. Ба хотири ҳамё бардаро ин як карпати тоза биғиз бениҳоят гови зура бениҳоят гови хубай. Аввал дараҷа подписатсияро бикунем бардаро хеле шай подписатсия на биҷахин намегем ба подписатсия кунен лайка бизанен канал то ки пеш бира подписатсия бикунен ки дига бардаро бибина биғизи калон биғиз айнавор набурен аввал дараҷа то охир тамош кунен бисёр суханҳои хуба баъд ман шумо да бигӯм гов бардаро ҳамеша бизояд сеюм гусолаш мешавад бо мо дандонша нишон метаҳем шумо да бибинед хишру тамошо кунед карпати тоза биғиз даётон боша амраш савдо шид рафт калбит хеле адати шатазанӣ вабше надора як гудак меҷуша ина бардара ҳеҷ поша пеш намина ҳар чочоч сатвоиз кор мекуна ина поша пеш намина аҳлакака як гудак меҷушина як гудаки хона меҷуша ҳозир ман дандоншо нишон метавам ина бардаро дидасед дандон сеюм гусолаша мезоя бардаро сеюмша дита оидага сеюмша ба фикр мезоя дандонша диден ҳаштум моҳ шай бардаро ҳашт моҳа биғизи калонай биғизи калон даста калон мезана номро телефони ман 111 21 72 21 бардаро нархша бишнавем ба занг бизанем бисёр бардаро мегӯянд нархша надидем ҳами гова дидем занг задем ҳамира нархша бишнавем ба занг бизанем ки чанд сом мона мисол ина бардаро биғизи калонай хемекин даста мезанем бачаш калаш мезана ҳаштум моҳ шай сина кадаga инам сина андохтай дем бардаро сина андохтай тошна биғиз камишоша муҷа нигоҳ шитеса карпати тоза бардаро хоҳиш кардам ки айхони худат гов сарти ина бардаро якта сар метим гови беҳтарин карпати тоза мо нархира бардаро 15000 сомон мегем бо муомилат дора 911 21 72 21 номрои ман занг бизанем 15000 сомон арзон мешава карпатам мақсад муомилат дора симинтал савдо шид рафт диден уду тау гов савдо шид рафт мо реклама рафта будем вахш киров рафта будем уду та яки 13000 гуфтем ва ё ду та 22000 савдо шид рафт даставкаша нишон метем қабудиён насиб видеоша шумо мебинен ушам савдо шид рафт худо розӣ бошин ҳами бардаро номрои ман 111 21 72 21 занг бизанен адрес хуросон даставка ҳастай и карпат бениҳоят карпати хуба як раҳ бигардонам я сибина бо бениҳоят карпати зурай нархш 15000 арзон меша то навори оянда худо нигаҳбонатон касби кори ҳаматонда барор мехоҳам аввал дараҷа лайку подписатсия биҷақин комментарияи хуба бинависем бардаро мо ҳам меҳнат карда хоҳем шумода